акнун довар ду паҳлавони хубро муаррифӣ мекунад. Ин паҳлавоне ки ҳоло дар навор аст, лаҳзаи рӯи навор буд, ин Абумуслим аст, чемпиони охирони Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо. Он вақт дар вазни то 60 кило гӯштин мегирифт. Ба хотире ки ба мусобиқоти ҷавонӣ омодагӣ мебинад дар вазни то 66 кило, ба ин хотир 66 кило гӯштин гирифт ва аз дасти Идибеке ки мағлуб шуд, аз дасти ҳамин шикаст хӯрдааст. ҳоло дар даври тасаллобахш пирӯз шуд ва барои ба даст овардани нишони биринчи корро оғоз мекунад. бо Каюмзода Абумуслим махсусан техникаи сеёнак ё сари китфро бисёр моҳирона ба кор мебарад. Аз рӯе ки қадди паст дорад, аксаран сари китфро нишон мекард. баъдан дуюм афзалияти ин паҳлавони пироҳани кабудпӯшида дар он аст ки ба мисли гурба бисёр рақибро хуб мечаспад. таҳти роҳбари Рауф Ҳикматов машқварзӣ мекунад. анамин техникаи дӯстдоштаи ӯ маҳсуб мешавад. муҳаммад дар вазни то 66 кило дар рақобатҳои тасаллобахш. Худоев ангушти калон дохили остин дохтан, ин хилофи қоидаи гӯштини ҷудо аст. Муслим Каюмзода онис сари остин ва остин мегиранд, сари китф мекунанд. аслан паҳлавонони сабуквазн, махсусан Ҷамшед Халилов ҳам ино хуб ёд медорад. дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон чанд маротиба ба унвони қаҳрамонӣ расидааст. махсусан ҳамин усулро ба кор мебурд. сари китфро паҳлавонони қадди паст дошта, вазни сабук, дамои нага дар ин ҷо бенатиҷа аст. ин чеҳраҳои ҷадиди гӯштини ҷудо ҳастанд. қаблан инҳо миёни наврасон ва навҷавонон гӯштин мегирифтанд. Абумуслим аст дар чемпионати охири ҷудои Тоҷикистон хуб дарахшид ва Қаюмзода бошад паҳлавони ҷадид. як вазари наздик ба он буд. дар ин ҷо фақат суръат пасттар буд, аз ин хотир бо суръати пастро ба назар намегиранд. агар суръат баландтар мешуд, шояд вазаре ҳам ҳисоб мекарданд. камфаъолии паҳлавононро довари марказ ба назар гирифта. барои ҳарду паҳлавон шиду нишон дод. дар ин ҷо дасту гиребони якдигар гирифтанд. барои паҳлавонон ҳанӯз ҳамои асар нашуда. бубинед ҳоло ин ҷо мас Қаюмзода аллакай дар кардааст ки бар муқобили ин рақиби сарсахт кадом шакл гӯштин гирифтанд қулайтар аст. аммо томенага дубора аз ҷониби Абумуслим Каюмзода, ин паҳлавон гӯштини хуб ҳам гирифт имрӯз, ҳарчанд дар рақобатҳои чаҳор як ниҳои шикаст хӯрд. қабул мекунад аслан варзишгаре ки қоидаҳои гӯштини ҷудоро бохабар аст, ба хубӣ
сари таъзим пеши довари марказ фуруд меорад ва аз гуноҳи худ иқрор аст. сари китф ду шудо як ҳолати бисёр ҳам қадарнок. барои шаҳбол акрун ин партофт вазаре ба огузорӣ мешавад. вазаре тамоме наги аз ҷониби Саидабуроров. Шахбоз аз ҷониби довари марказ вазаре ба огузорӣ шуд. ҳолати такрорро мебинем. Саидабуроров нишони биринҷиро ба даст овард. Абумуслим дар вазни то 66 кило кӯшиш кард. ҳатто барои ба даст овардани нишони биринҷӣ ҳам муваффақ нашуд, аммо гӯштини хуби ӯ барои дар дили мухлисон боқӣ мемонад. ҳолати такрор ҳамон тамоми наге ки мо дар бораи расул боқӣ борҳо гуфтем, ҳамон аз ҷониби шаҳбоз бубинед чӣ гуна олӣ иҷро мегардад. хеле аҷиб ва ҷолиб аст ва зари аст.